дар мусобиқаҳои гӯштини миллӣ дар кишвар духтаре бо номи Мадина ном баровард. ӯ бо писарон қуввозмоӣ намуда ҳар дафъа ғолиб мешуд. ҳама ҷо сухан аз ӯ мерафт. пас аз гӯштини миллӣ дар шаҳри Бухтар ки бахшида ба Наврӯзи байналмилалӣ баргузор карда шуда буд, ӯ маҳбуби ҳамагон гашт. Мадина дар ин гӯштин ҳамаи рақибонашро ба пӯш афтонда, номи худро дар дили дӯстдорони гӯштин ҷой кард. Я рӯз дар кӯча меяки бачаҳо гӯштин гирифтиса айдаг ба агу атаман агу ягон приём ёд намети ам як ами приёми гӯштини як приёми усули биге сари китф ёд шудани майда амро кор кард дар як наврӯзи омоги дар баъди кӯчак чанд бача казада 10-11 бача зада чанд солим гирифтааст хусанди дора ата ама бачаҳоро зам дар гӯштин баъд атамро якаш мерафт дар зали савхоз рӯдакӣ машқ мекард атамро гуфт қатъи Мадина ки бозор рӯӣ кида барам машқ кунам. вақте Мадина хоҳиши тамрин кардан дар намуди гӯштинро мекунад, модараш розӣ намешавад. чандин маротиба ӯро сарзаниш мекунад то дигар ба тамрин наравад, вале падараш Мадинаро дастгирӣ мекунад. рӯзе дар ҷамоати рӯдакӣ мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди гӯштингирӣ баргузор мегардад. Мадина бори аввал дар ин мусобиқа ширкат мекунад. ӯ маҳорати хуб нишон дода мукофотҳои пули молӣ мегирад. чанд бор задаш нара духтарачи машқши хай гуфтам иште биравай хай савқ дора ҳарафт дар калчи ба гӯштин шид дарам гӯштин калчи баромад кар хай чанд бачаҳоро зад хай раис ноя сумку мукофоти қиматш додам бачаҳои деҳа баъд ова сумашро чаша дод ё чанд дарақима дуо кард баъд чаш дош дод хай дигар метада монеа намешавам машқ. арзуи ман ҳамин аст ки дар чемпионатҳои ҷаҳон ва олимпӣ иштирок кунам, байрақи Тоҷикистонро баланд бардорам. завқи зиёд нисбати гӯштин Мадиноро ҳар рӯз беш аз 4-5 километр роҳ мебарад. ӯ аз деҳаи кадучии ҷамоати Миралӣ Вайсов ба маркази ҷамоати деҳоти рӯдакӣ ба толори мактаби варзишӣ меравад. инак соли панҷум аст ки Мадина ҳамарӯза ба ин кор машғул аст. 4 сол мешавад ки нозукиҳои гӯштингириро аз мураббии мактаби варзишӣ Шарифҷон Қодиров меомӯзад. дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ мақсад рафтагӣ сазовори ҷои якум шудагӣ дукарат чемпиони байналмилалӣ гирифтагӣ ҷо дукарат чемпиони Тоҷикистон шудагӣ Бухоро дар рафта ҷои мақсад якум намоён гирифтагӣ омавӣ ҷоҳои намоёнро ишғол кардагӣ аст. ҳар саҳар бар вақт великам мегирам пешпеши велик резини машинам 7 километр 8 километр давида меравам я резин присидани аҷумани машқҳои физикӣ. хеле фаҳмишаш бениҳоят хуб аст. ҳамун усула як бор мақсад чизиш мекунӣ дарав дайхид мекуна кор мекуна беҳтарин айда ҳамун дар мусобиқаҳо ки ҳамун мақсад систии саперникша мегӯи мақсад ҳамунро кор мекунад мақсад ба ҳарифаш ғолиб меяда. ӯ то ба имрӯз дар чандин мусобиқаҳои ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат намуда ҳамеша дастболо гардидааст. масалан моҳи ноябри соли 2019 дар ноҳияи Данғара чемпионати Тоҷикистон баргузор карда шуда буд. Мадина дар он ҷо иштирок намуда ҷои дуюмро сазовор мегардад. баъди як моҳ дар мусобиқаи гӯштингирӣ дар шаҳри Бухорои ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок мекунад. Мадина ба хотири бо духтарон қуввозмоӣ намудан ба ин мусобиқа омода буд, вале ягон духтар дар ин мусобиқа иштирок надошт ва ӯ бо писарон майдондорӣ мекунад. ӯ бо бозии тоҷиконаи худ ҳамаи рақибонашро шикаст дода сазовори ҷои якум ва медали тилло мегардад. инчунин дар мусобиқаи ҷоми Имрон ширкат намуда дар вазни 30 килограмм байни духтарон ҷои якумро сазовор мегардад. баъд аз ин дар ҷоми Худойназар Боқиев дар вазни 32 килограмм миёни писарон ширкат намуда дар ин ҷо ҳам ҷои аввалро насиб мегардад. من وقتی که سزاوار جای اول میگشتم و پرچم تاجیکستان بلند میگردید در بین دیگر پرچم ها بلند میگردید من خیلی خوشحال میشدم از این خیلی شاد میشدم حتی اشک شدیم از چشمان من روان میشد و من بسیارتر میخواهم که در چمپیونات های جهان المپی پرچم تاجیکستان را در بین دیگر دولت ها بلندتر بینم. ягона орзуи ин паҳлавон духтар
این است که من میخوام که در دهه ما یگان تالار ورزشی ندارد، میدانچه های ورزشی در آنجا موجود نیست و چندین پسر بچه ها یعنی جوانان بانوان خواهشمندند و آنها هم نیز میخواهند که به مثل من گشتینگیر شوند، ورزشگر شوند، ولی ما یگان تالار ورزشی نداریم. اگر که چنین شرایط مهیا میشد به مثل من چندین جوانان دیگر مشق و تمرین میکردند، این هم باعث افتخار این دیار ما میگشت. ما امید بر آن می‌بندیم که پس از شنیدن اوضاع این پرچمبردار ملت نفر پیدا می شود و در این منطقه ورزش پرور کشور تالار و میدانچه‌های ورزشی مورد بهره برداری قرار می‌دهد. نبی جان سید ابرار، ناحیه بوسه، روزنامه ختلان.